Америка бисёр сайтҳои Россияро маҳкам кардагӣ аст. Ваше местоположение Япония шуд. Салому алейкум бародарон ва тамошобинони канали программ TG. Хуб, аз вазъияти ба амаломада ҳама бохабар ҳаст. Америка бисёр сайтҳои Россияро маҳкам кардагӣ аст. Бисёр сайтҳое ки дар дохили Россия фаъолият мекарданд, ҳамаашон маҳкам кардагӣ аст. Аз ҷумла Instagram, Facebook ва дигар Twitter ва дигар сайтҳоро маҳкам кардагӣ ҳаст. Дар ҳоли ҳозир агар Instagram, Facebook, Twitter, дигар баъзе сайтҳо дороем, кор намекунад. Мисол ман мегирам Instagram-а. Аллакай Instagram қисми релизшам ягон қисмаш кор намекунад, обновид намешавад, загрузка шуда меистад. Манам барои мисол медороем ҳозир гугланда IP-ро мебинем, IP куҷоай. Дар Google поиск метавонем ки узнат свой IP. Узнат свой IP. IP.ru медороем. Дар инҷо аллакай гуфтагӣ ҳаст IP худи телефона. Мана камтар поёнтар фуроем агар нишон додагӣ аст. Мана Россия Москва. IP ман аллакай дохили Россия. Дар дохили Россия ин сайтҳо кор намекунанд. Барои хотири ин чӣ кор кардан дар кора? Барои хотири ин мегузарем ба сайти VPN.get.net медороем. Танҳо адреси дигар давлате гирифта через дигар давлат даромадан дар кора. Ин сета галочкая мегирем. Refresh server list пахш мекунем. Сервер обновид мекунад як бор. Дилхоҳ адреса мегирем. Ман мисол мегирам адреси Ҷопон. Копировать мекунем. Медороем настройки худи телефон. Подключение. Другие настройки. VPN. Се нуқтаи болоро пахш мекунем. Добавить профил VPN. Ҷанда мисол номи VPN менависем. Ман мисол менависам ки Ҷопон VPN. Типаша мемонем ки L2TP/IPsec якумша мемонем. Мана страниси адресшанда адреси ки дар сайти гузашта копировать карда будем, дар инҷа вставид мекунем. Дута полеро пропускат мекунем. Дар сеюмаш менависем VPN, имя VPN, парол мисол VPN сохранить. Мана хеле сохранить кардем. Дар рӯйхати VPN-ҳо Ҷопон VPN биромад. Як бор болош пахш мекунем. Подключить пахш мекунем. Подключить. Ҳозир камтар паст бояд подключить шавад. Мана хеле дисоед подключить шуд. Медороем узнат свой IP. Мебинем аллакай IP кадом давлат шуд. Узнат свой IP. Сайти IP.ru медороем. Поёнтар мефуроем. Аллакай ваше местоположение Япония шуд. Медороем Instagram. Бинем кор мекунад ё ки не. Мана хеле дисоед аллакай Instagram кор кард. Обновид кунем агар. Аллакай мо
аз ҳисоби давлати Япония даромзадем. Мана чӣ хеле дистудед Instagram кор кард шудааст. Мана рекламаҳои ютубе мебинем мисол. Бештар ютуб реклама дошт, ҳоло дар дохили Россия надорад. Аммо аз ҳисоби Япония ки даромзадем, мана аллакай реклама дар қисми болоӣ нишон дода шуд. Хуб бародарон, ин буд видеои имрӯза барои установка кардани VPN бе ягон хел программа. Метавонед ба дилхоҳ сайте ки заблокироват кардагаед дохил шавед. Бародарон, ман мехоҳам дар ҳамин видео хай маълум аст ки видеои ман ягон хел монтаж надорад. Агар аз ҳамин тамошобинон ягон нафар тавонад монтаж кардан мисол қобилияти дизайнерӣ дошта бошад, дар комментария нависед, ҳамкорӣ мекунем. Ман як дизайнер кофзодиам барои монтаж кардани видео. Иншоаллоҳ бо ҳам ҳамкорӣ мекунем ва агар видео барои шумо маъқул шуда бошад, мисол мана дастгирӣ кардан хоҳед, тӯкмаи лайкка пахш кунед ва подписатсия кардана аз хотир набароред. Хайр, то видеои оянда. Ман дар видеои оянда худо хоҳад нишон медиҳам ки VPN-а дар компютер чӣ хел установка кардан дар кор аст бе ёрии ягон хел программа.